Боз механдем фардо мову ту, беғаму беҳеҷ парво мову ту. Ин яке себу дигар нону пиёз, мешавем аз пушти савдо мову ту. Лек доғи марги аскар то абад дар дили сӯзони модар истад. Боз фаслу соли мо дигар шавад, неку бадро фоли мо дигар шавад. Дар пайи базму сурури нав шавем, чунки рангу ҳоли мо дигар шавад. Лек доғи марги аскар то абад дар дили сӯзони модар истад. Ҷони мардум мераҳад аз сад хатар, мешавад деворҳо зеру забар. Ин ҳама даъвою таскину шиор мекунад оё ятимонро асар? Дарду доғи марги афсар то абад дар дили сӯзони модар истад. Дӯстоне душманони мо шаванд, душманоне дӯстони мо шаванд, кинаварзони қадимии ватан бо адоват меҳрабони мо шаванд. Дарди марги шаҳписарҳо то абад дар дили сӯзони модар, аз дили сӯзони модар нагзарад. Чун дили модар диле кай сӯхтааст, оташи ҳиҷрон баланд афрӯхтааст. Бо умеде то нафасҳои пасин чашм дар роҳи шаҳидаш дӯхтааст. Дарди марги шаҳписарҳо то абад аз дили сӯзони модар нагзарад. Бишнавед, эй доварони неку бад, сол соли бисту чандум ҳам шавад, доғи марги афсарони беадад аз дили сӯзони модар кай равад. Воқеан ҳам аз дили сӯзони шумо, шумо аслан ман бояд, масалан, шумо эҳтиром кунам, ман бояд мерафтам, ки шумо омадед. Ман аз замин то осмон аз шумо миннатдор. Ман бозам мегӯям, ки ман ин духтарчаҳои ман дар Душанбе аст, дар Ғунча аст, дар куҷои дунё, кунҷи Тоҷикистон гаштааст, орому осуда, ба хотири ҳамин ҷонфидоиҳо писари шумо. Ҳамин писари шумо синаша сипар намекард, ҳамин ҳамагӣ 7% замин дорем, 93% кӯк, ҳама даромада меомаданд. Оно девори зинда истоданд, ки надароитон гуфт. Барои фарзандои худаш не, барои фарзандои манам ва қаҳрамон ҳисоб мешавад. Шумо ҳеҷ гоҳ, хоҳиш мекунам, ки ҳеҷ гоҳ пушаймон нашавед, ки ҳамин роҳ ба рафт. Ҳеҷ гоҳ.